ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав роӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаши шумо мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, дӯстони азиз, марамат шумо сурат маълумотша дар WhatsApp имои экранмода роӣ кунем. Дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имза хела хонаҳои арзон мо мақсад қабул кардем, ки ҳамаш барои шумо. Хонаҳои фурӯшӣ, дӯстони азиз, заминҳои фурӯшӣ ҳастанд, квартираҳои фурӯшӣ ҳастанд. Мақсад ки аз ҳар шаҳру ноҳияи Tojikiston ҳастанд, ки бениҳоят вариантҳои хуб ҳастанд. Марамат касе ки мисол хона, замин, квартира, ягон маҳсулот барои фурӯшӣ дорад, метавонад ки дар мақсад ки WhatsApp муроҷиат кунем, мо реклама мекунем. Кадоми шумо агар хонахар бошед, ҳамин навори моро мисол ки бо диққат тамошо карда равен. Мо ҳар як хонаҳои соҳибошона, мақсад ки ҳар як хона номерошро бо ҳарфҳои зард мемонем қатъи маълумоташро, дӯстони азиз. Ва курси имрӯза бошад 114 сомон, дӯстони азиз, камтар курс фурӯмадагӣ ҳастад. Хоб навора то охираш мақсад тамошо кунем, лайкора занем ва подписааш кунем. марамат мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ рафт. Дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биён ва намедонам ба кӣ муроҷиат кунам, мо ба шумо тавсия метиҳем компания Акай Парвиза, ки таҷрибаи чандсолаи корӣ доранд. Шуморо аз территорияи Москва, Московская област, территорияи метро Садовод гирифта ба самти Қазоқистон соқсомат бурда меорам. ва инчунин дӯстони азиз, ҳар рӯз рейс дорам ва се намуд маркаи мошин дорам, ки кадом шахтон интихоб кунем. ва инчунин забони тоҷикӣ, урусӣ ва узбекиро медонам. Мошинашон мошинои комфортни, мошинои кондитсионердор ва таҷрибаи чандсолаи корӣ аст. Агар шумо аз номи канали мо гап зонем, ба шумо ягон скидка ва арзон мекунам фақат одамоне ки сарҳад мегузаштагӣ, мақсад яъне ки муроҷиат ки фақат одамони мегузаштагӣ аст. Мегузаштагиҳо дар ҳамин рақамҳошон муроҷиат кунед. ҳар рақамҳошро кор мекунем, ҳар дар WhatsApp дора, ҳар рӯз рейс дора. Компания Акай Парвиз, компания боварӣ, мо қатъи ака хеле кор мекунем. марамат кадомитон ки мисол ки ба сарҳад ки рафта мехоҳед, дар ҳамин ака занг занед, ҳамаашро ба шумо фаҳмода метиҳам ва ҳар рӯз рейс дора, ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ ҳастад, дӯстон, ки сирочинаи хона қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар ноҳияи Уртабуз, дӯстони азиз. Шаҳри Ҳисорда, хоб ноҳияи Уртабузда ҷои беҳтарин, ҷои ободӣ, ҳамаи шароитош муҳайё. 6 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки 3 хона кардагӣ ҳастад, ки бо ремонтҳои замонавӣ. Об, свет, дӯстони азиз, дорад. Гирди хона маҳкам, даврозаи нав задагӣ. анҷомхона, ошхона, дӯстони азиз. Обушда гарантия мегӯяд. Об ва свет, дӯстони азиз, ҳастанд. хоб ошхона баняк, кухни, дӯстони азиз, мақсад ки ремонти хонаҳо кардагӣ бо сифати аллокатӣ. хоб хона мегӯяд бениҳоят, мегӯяд сирочна, мегӯяд нархи хона 210 000 сомонӣ аст, дӯстони азиз, боз муомила дорад. ина видеои хона бо диққат тамошо кунем. ошхона баняк, кухни, мақсад ки ва калидор ва мақсад ки чизои анҷомхона ҳамаш ҳастанд. бо инчунин гирди хона мақсад ки маҳкамае. хоб мактаб, магазин, масҷид, их чизоам дур нест, яъне ки наздик аст, ҷои ободӣ. 210 000 сомон аст, муомила мекунем, срочна сум даркораем. ва агар ягон мошинам бошад, дӯстон, болои мошинам агар сумам тиен, ин хела мақсад ки қабул мекунам. ай хона мисол телевизор, кондитсионер, ҳамаи шароитош муҳайё. якумаш рақамҳои мегафон дастӣ, ахираш 3958 кор мекунад, рақамҳои Тоҷикистон. ва дуюмаш рақамҳои Россия, ахираш 9106, инашам кор мекунад. инашда имо ва WhatsApp пайваст дорад. ина одамое ки хонаи арзон суроғ мекарданд, ай шаҳри Ҳисор, ноҳияи Уртабуз, марамат назар занем бо дарахтони мевадиҳанда, наониҳол шинодагӣ аст. пешхона навес ва мақсад ки шаби рехтагӣ идаш маҳкам. беҳтарин, дӯстони азиз, медонед фақат зиндагӣ мекунед. марамат бо нашо сумшон арзон мекунад, метавонед ки хонаи арзона занг зада гиред. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад, дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино, маҳаллаи Пахтакурда. 5 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки 5 дар хона кардагӣ ҳастад, ки калидор, ошхона, баняк, кухни, термис, кондитсионер, телевизор, гирди хона маҳкам бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, яъне ки об, свет, дӯстони азиз, ҳаста мега ремонтшам, дӯстони азиз, мақсад ки ҳолаташ шудааст олли ремонт. хона мега дастрошна фурӯхта мешавад бо нархи 750 000 сомон, ки боз мегӯяд муомила мешавад. хай ҳар кас мисол чайни шароитош нигоҳ карда, мисол хона мехарад, мисол хай хонада ҷош мегӯяд ҷои зур ва расходи калон кардагӣ, дӯстони азиз, дуруни шаҳр.
750,000 сомон ҳаста мекард омада бид махқутон шид муомила мешавад. Ноҳияи Сино маҳаллаи Пахтакор. Марамад рақамҳои мегафони ҳисобшон ва рақамҳои ватсапшон шахсоне ки мехарем марамад занг занед маълумотша гиред. Дӯстони азиз ногуфта намуда ки кадоми шумо агарам хали хонаҳои фурӯшӣ доред ягон замин квартира ягон техника ягон маҳсул барои реклама кардан марамад дар рақамҳои болобуда 20 на ватсап имо телеграм дор роӣ кунем ва реклама мекунем. Лайк казанед навора то охираш тамошо кунем. Мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. Боз як хонаи фурӯшӣ аз сайи дӯстон ки нашам қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Зарафшон ҷамоати чорякорон кӯчаи Зафар. 7 сотиқ замин масоҳат дорад ки обшим 8 дар хона мегӯяд дорад. Дӯстони азиз гирди хона пол мехоҳад маҳкам чойлоби ангор обсвет ошхона баня кухни. Хоб дӯстони азиз хона мегӯяд 8 дар хона астае 6 хонаш мегӯяд ремонт кардаги аст 2 хонаш мегӯяд коробка. Обсвет пастянг документ дӯстони азиз дорад. Хоб ба ҳама шароитҳои зиндагӣ хонаи 2 этажа. Хона мегӯяд дастфурӯшона фурӯхта мешавад бо нархи 450,000 сомон ки боз мегӯяд муомила мешавад. Шаҳри Душанбе Зарафшон ҷамоати чорякорон дӯстони кӯчаи Зафар. Марамад рақамҳои вавилони соҳибшон ва рақамҳои ватсапшон шахсоне ки мехарем метавонед ки занг занед маълумотҳои пурраша гиред. Аз шумо хоҳиш ки меҳнат мекунем мақсад ки шумо лайк казанед навора то охираш тамошо кунед. Мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аз сайи дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дар пеши кирпични пеши заправкаи Зӯро. Сехонага квартира аз сайи дӯстон ки дар якум ошина қарор дорад 65 квадрати метр. Сехонага квартира дар якум ошина 65 квадрати метр. Ремонтои хуб об свет ҳастае. ҳоҷатхона ошхона баня кухни дӯстони термис дора боз чизое ки мо номбар мекунем хатиш мегӯяд месая ки бо чизи чора халаденик кондитсионер кухни гарнитур плита духовка микроволновка ҳамаш мегӯяд меса ва инчунин спальни гарнитур мебел детский дӯстони ва дигар намуно ёш хали шароитам дорад. дӯстони азиз хона тӯпли пол мақсад дорад қолин парда ҳамаш шароитош муҳайё дар якум ошона 65 квадрати метр. хоб квартира мегӯяд дастфурӯшона фурӯхта мешавад бо нархи 365,000 сомонӣ ки боз мақсад ки муомила савдош ҳастае. 365 муомилаи савдош мегӯяд дар назди квартира. оиди ҳамин квартира шумо ягон маълумотҳои бештар хоҳед рақамҳои мегафони соҳибшон ва рақамҳои ватсапшон марамад занг занед маълумотша гиред. лайк казанед ва навора то охираш тамошо кунед. Мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ аз сайи дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бухтар шаҳри Қурғонпетипа. дӯстони азиз хона асосан қарор дорад дар шаҳри Бухтар дар ноҳияи Кушонёнда ҷамоати деҳоти Заргар яъне Чапаевда. 9 сотиқ замин масоҳат дорад ки 5 хона кардагӣ аз сайи дӯстони азиз ки хоб пешашда мегӯяд мақсад ки мактаб магазин ҳам хечио мегӯяд наздикай 5 комната дӯстони азиз хоб медоред фақат мегӯяд зиндагӣ мекунӣ нархаш мегӯяд 380,000 сомонӣ астае бо муомила мешавад. дӯстони азиз хайр маълумотша бо мо ҳамон қараз будам ва шумо пешкаш кардем. хона дар Заргар ҷамоати дӯстони азиз ҷамоати деҳоти Заргар чи дар Чапаевда бошим ноҳияи Кушонён дохил мешудае яъне ки шаҳри Бухтар ҷамоати Заргарда. хоб амиқа маълумот дӯстони азиз узри зиёд ягон саволтон бошед дар рақами поён дада занг занед маълумотша гиред. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аз сайи дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бухтар шаҳри Қурғонтепа яъне ки Тецта. духонага квартира астае ки дар якум ошона қарор дорад 50 квадрати метр. бо обсвет таъмин астае ҳоҷатхона ошхона баня кухни термис дӯстони азиз хоб домдоми нав астае мегӯяд пеши мактаб садик масҷид бозор ҳамаш наздикае доми нав мегӯяд мардум мегӯяд зиндагӣ кардестиян. хоб хайди ремонтҳои беҳтарин бо ҳама шароитҳои зиндагӣ нархи квартира мегӯяд 360,000 сомонӣ астае боз мегӯяд муомила савдо дорад. ина буданд ки подписчикои мо ки аз тарафҳои мақсад ки тец самхали квартира заказ карда будам хай бо нақша мерен арзон мекунед духонага дар якум ошина буда ҳамиш нағз 50 квадрат бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ доми нави замонавӣ метавонед ки бо маълумотҳои пурра аниқша аз рақамҳошон гиред. дӯстони азиз бовар кунед айшавай монтаж кардем барои шумо хоҳиш мекунем ки лайкҳоро занед фаромӯш накунед.
ва шахсоне ки дар ҳамин навор наёфтем хонаи маъқул ё ки замин квартира дар комментариямон нависем ва дар видеои оянда пешкаш мекунем. Агар ягота шумо хонаи фурӯш дошта бошед марҳамат дар рақамҳои болобуда 2020 ватсапай рӯй кунед. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. Хонаи заминӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафи 9 километр. 4 сотиқ замин маҳсулат дорад ки ду хона кардагӣ дӯстони азиз ки беруношам ремонт кардагӣ ҳастад. Дуруношам дӯстони азиз хона мега тайёра медоред зиндагӣ мекунӣ. Хай гатан суратоша мақсад ки хеле хушрӯй нагирифтиян ҳарҷо. Хоб нархи хона мегад 255,000 сомона аст, боз мегад муомила мешавад. нархи ҳамин хонае ки ман гуфтесам 4 сотиқ замине ду дар хона қати 255 та боз муомила дорад дар тарафи 9 километр. Кадом кӯча ки ҷошта бо метавонед ки аз рақамҳои поёмда тиселай марҳамат занг зане аниқ қада гиред. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир дар ҷамоати деҳоти Маҳтум Қулӣ. Ҳамин хеле наистиян, яъне ки ноҳияи Қумсангир, ноҳияи Ҷайҳун, хоб деҳаи Маҳтум Қулӣ. 20 сотиқ замин маҳсулат дорад ки ду хона кардагӣ ҳастад ки хонаҳои барака барои зиндагӣ мешавад ва ошхона, баня, кухнӣ, хоб дарахтони мевадиҳанда, обсвет. нархи хона 110,000 сомон аст, боз муомила дорад. Бисёр одамо баъзе одамое ки буданд ки дар комментари аз тарафҳои Қумсангир хона заказ карданд, хаямқа вариант пешкаш шуд ва шумо расондем. заминашо 20 сотиқ қайд дӯстон азиз, бо хай ҷои хонакинӣ дорад. мисол нашуд наздикиш мактаб, ягон магазин, масҷид, ҳуҷҷат, вариантҳои алишӣ хеле маълумотоша метавонед ки аз рақамҳои худашон тиселай занг зада пурсед. Фақат мо ҳамин ҷои асосиша гуфтем, мисол адреса, мисол замиша чанд дар хона, нархаш 110,000 марҳамат на муомила дошта. хонаи баракай мақсад ки срочка мегӯяд, нашуд сумош мегӯяд муомила савдо ҳам бо мешавад. марҳамат метавонед занг занед. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ пешкаш кардагӣ ҳастанд дӯстони азиз ки аз шаҳри Бохтар, ноҳияи Кушонӣ, яъне ки савхози якум, яъне ки савхози Файзалӣ якум шуъба. дӯстони азиз 5 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 4 дар хона кардагӣ ҳастад ки хонаи навсохтаи бо ремонтҳои замонавӣ ҳозиразамон кардӣ. хонаҳо давроншон кушод астад. мақсад ки 4 дар хонаи 5 сотиқ замин гирдаш маҳкам фақат медоред зиндагӣ мекунӣ. ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% дӯстони азиз, пеши мактаб мегӯяд 2 адад мегӯяд ҷои варзишгоҳ ҳастад, боғчаи кӯдакона ҳастад, мактаб, мағоза ва дигар чизҳои лозимӣ. дӯстони азиз хона мегӯяд дастрошна фурӯхта мешавад бо нархи 480,000 сомонӣ ки боз мегӯяд ҳамирам савдо муомилаи хуб дорад. хоб ина шахсоне ки мехаред ягон вариант дошта бошед дар рақамҳои поёмда билайна дӯстони азиз ахираш 0039 марҳамат занг занед. хона беҳтарин тайёр кардагӣ аст, мақсад ки бо шароитҳои замонаи ҳозира проекти хуб кардед, метавонед занг занед. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Гаравзавод. дӯстони азиз, духонага квартира ҳастад ки дар 5 мошина қарор дорад, 45 квадрати метр бо ремонтҳои замонавӣ. дӯстони азиз, бо ҳамаи чизи чораш мега савдо карда мешавад. ошхона, баня, кухнӣ, телевиз, консоли, телевизор, ҳама чи обши дорад. чӣ хеле ки дар навор дидестин. дар 5 мошина 45 квадрати метр поёни Корвон, ноҳияи Фирдавсӣ, Гаравзавод. дӯстони азиз, нархи квартира мегӯяд 350,000 сомон аст, боз мегӯяд муомила ва савдо мегӯяд мешавад. аниқтар маълумот хоҳед чанд қабл чӣ мекунанд, мисол арзон мекунанд ки ҷои мақсад поёни Корвон даем, рақамҳои поёмда аст, ахира 4433 занг занед маълумотша гиред. ва бозам такрор бошад, узред барои мо хеле муҳим аст. шумо агарам хали квартираи фурӯшӣ дошта бошед, ё ки хонаи заминӣ, ё ки замини хӯли, ягон мошин, ягон техника, ягон компания аппарат, марҳамат рақамо боло гида 2020 ватсап, имо, телеграм 24 соат кор мекунад. чизе ки боша фурӯшӣ рӯй кунед, мо рекламада мегузорем. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, боз як квартираи фурӯшӣ ҳастад ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар наздикии чораҳаи диагностика. дӯстони азиз, шаҳри Душанбе наздикии чораҳаи диагностика. хоб духонага квартира ҳастад ки дар 3 мошина қарор дорад, ҳамагӣ 43 квадрати метр. хоб ремонтош хуб аст, бо об свет таъмин аст. дӯстони азиз, хоб духонага бо ҳамаи чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад.
ошхона, баня, кухни, термис, концерт, телевизор, общий кухни, гарнитур бо дигар чиёи лозимӣ. خب квартира мега дастрошна фурӯхта мешавад бо нархи 430,000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила савдош мега дар назди квартира аст. дӯстони азиз, мо чанд қаки маълумот додем барои квартиро, чанд қаки мо дар мақсад пешкаш мо ба шумо расондем. агар шумо ки маъқул ки боша бо занг занем бо қатъи соҳибхона бо суҳбат кунем бо маълумотҳои зиёдтиша худатон гирем. Марамат ин рақамошо мега вавилон аст занг занем. мегзарем ба 12-ум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар кӯчаи Сомонӣ гуфтагӣ аст соҳибҷон. Шаҳри Ҳисор кӯчаи Сомонӣ. Духонага квартира аст ки дар 7-ум ушӯна қарор дорад 65 квадрати метр. боб све таъмин аст ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис ва ремонтҳои беҳтарини замонавӣ. квартира мега дастсарочна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 450,000 сомон ки боз мегад муомила ва савдои хуб дорад. хоб дӯстони азиз, нархи квартира мондем, маълумотша гуфтем. агар ягон ҷои ҳамин квартира ба шумо нофаҳмо ки бошад дар рақамҳои пурда мегафон аст занг занен, маълумотша гирем. хонахар бошен дар комментари аст ки аз куҷо ба шумо хона дар кор аст пешкаш мекунем. агар хонафурӯш бошен дар рақамҳои рекламаи 2020 муроҷиат кунем, мо ба шумо кӯмак мекунем. мегзарем ба 13-ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, срочна қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон дар кӯчаи Навзанӣ гуфтагӣ аст соҳибшон. 7 сотиқ замин масоҳат дорад ки ду хона кардага дӯстони азиз ки хоб заборш мегад забор надорад гирдаш. 8 сотиқаи асосӣ дӯстони азиз ду хона кардага аст, мақсад ки хонаҳо мегад коробкаи камтар рангу борам хеле чиш мондагӣ дӯстони азиз ки беремонтае. нархаш мега 70,000 сомонӣ аст мега соҳибшон, боз мегад арзон мекунад. нархи хонара 70 та мега бо муомилаи хуб мега дорад. ноҳияи Хӯросон дӯстони азиз, ҷамоати Навзанӣ гуфтагӣ аст хеле соҳибшон. ин рақамош аст тисел ахираш 14 дӯстони азиз. марамат шахсоне ки мехарен занг занем, маълумотша гирем. ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи